Салому алейкум дӯстон, ҳамдиёрони гиромӣ. Банда роҳбари ширкати сохтмонии Legion Group ҳастам. Ҳар яки шумо ба ширкати худ ба кор даъват мекунам. Ба мо плиточник, сварщик, арматурщик, бетонщик, каминщик ва дигар шахсоне ки дар ин масъалаи стройкаву ба даъми сохтмон вобаста ҳастанд, ҳамо шахсо ба мо дар корай. Ба мо яъне усто дар корай. Масъалаи документотон, агар документ надошта бошем, ба документ ба шумо кӯмак мекунем. ҷойи хоб дорем тона ба кор таъмин мекунем. Масъалаи маблағ дар ҳар ҳафта расшод па биёмо буфоратона, ҳар ҳафтаина буфоратона як моҳа. Бо ба мо дар корай разна рабочиё ҳам ҳозир дорем. Айни ҳол нек ба мо дар кор мешавад. Дар оянда барои муфассалтар маълумот гирифтан метавонед ба рақамҳои 985 748 03 73 занг бизанед. дӯстони азиз, агар дар ҳамин ғарибӣ мо шумо якдигармона дастгирӣ накунем, пас мо шуморо ягон нафар дастгириам намекунам. аз ҳамон хотир биёед як мо шавем, фаъолият кунем, кормона буд кунем, маблағи худмона пайдо кунему ва ба Тоҷикистон боз гардем ба сари баланд. боқӣ дӯстони азиз дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худованд нигаҳбонтон бошад. мо шуморо интизорем.